шабакаи телевизионии варзиш дар бораи сокини 90 солаи ноҳияи Ҳамадонӣ Сафаралӣ Палвонов гузориши ширину диданиеро таҳия кардааст. дар гузориш гуфта мешавад ки Бобои Сафаралӣ бо вуҷуди ба 90 расидани синнаш мисли ҷавонон машқи бадан ва варзиш мекунад. Хабарнигорони телевизионии Варзиш Парвизи Хуршед Бобои Сафаралиро дар варзишгоҳи шаҳри Бохтар пайдо кард. Бобои Сафаралӣ ки ба Бохтар барои аёдати писару набераваш омадааст, аз фурсат истифода бурда ҳар рӯз барои обу тоби бадан ба варзишгоҳ мерафтааст. Бобои Сафаралӣ мегӯяд, ҳар субҳ баробаре аз хоб хистан 100 маротиба аҷимания мекунад ва 15 маротиба турник мекашад. Саломатиам 100% аст. то куҷое ки бигӯед медавам, мепарам. касе мехоҳад мисли ман дар синни пирӣ тану бозии ҷавон дошта бошад, ба варзиш машғул шавед, мегӯяд Бобои Сафаралӣ. сокини 90 солаи ноҳияи мир Саидали Ҳамадонӣ Сафаралӣ Палвонов айёми пириро ҳам мисли ҷавонон меронад, зеро ӯ аз айёми бачагӣ то ба имрӯз ба тарбияи ҷисмонӣ машғул шуда солиму бардам мебошад. Бобои Сафаралиро чанд рӯз аст ки субҳгоҳон дар майдони варзишии ҷавонии шаҳри Бохтар мебинем ки машқу тамрин ва обутоби бадан мекунад. зимни суҳбат аён шуд ки ӯ дар шаҳри Бохтар барои хабаргирии набирагонаш дар хонаи писараш меҳмон аст. Бобои Сафаралӣ мегӯяд ҳар куҷое ки равад имкон ёфта ҳатман машқ мекунад. ӯ дар ин маврид ҳеҷ танаффус надорад. ман райони Ҳамадонӣ мешам. дар райони Ҳамадонӣ чанбиру чӣ кардагим, ина ба меҳмонӣ омадам, дар хонаи фарзандам ба варзиш машғулам. омадам дидам наиҷа турник варзиш давидан ҳамара намиҷа ишон додесам ки ами ҷавонони мо ами хешаннасли ма ина думани 90 ака қаб зада рафтесем варзиш ами хеле нағз мебинем. саҳария мехезам 100 та нажмани мезанам дар хунам. хуб турника то 15 та мезанам 7-8 ин ҳамсари саломатим соз ҳозир ма то ҷое ки буи медавам мепарам ин ҳамсари усни агарот мерам ҳамҷа турник да бозӣ мекунам. Сафаралӣ Палвонов мегӯяд ки ҳарчанд синнаш ба 90 расида бошад ҳам, аммо тану бозуаш ҷавон аст, чунки ӯ ягон рӯзи худро бе варзиш тасаввур карда наметавонад. рафти машқу тамрини Бобои Сафаралӣ хеле диққатҷалбкунанда аст. ӯ мисли навраси 18 сола пурҳаракат буда дилдодаи тарбияи ҷисмонӣ мебошад. ин марди хират ба насли наврасу ҷавон тавсия медиҳад ки ба варзиш машғул шаванду мисли ӯ дар пирӣ дарди баданро набинанд. касе ки ба варзиш машғулай ҳама вақт солими хуб дора. касоне ки мехоҳад ки вақти хушо солим боша, бардам боша, ранги ма ина ба меҳмонӣ гиҷое бирава, хушай нишон бута бирава, ана ами ёшора чӣ кина ба варзиш машғул боша. Аллоҳ акбар. саломат боши бобӣ. Бобои Сафаралӣ таномандии худро дар машқи пагоҳирӯзӣ, ҳаракати ҷисмонӣ ва тарзи ҳаёти солим медонад. вай шиёри ба варзиш қарини дарди бадан набиниро ҳақ шуморида, ин роҳи тандурустиро ихтиёр намудааст. гузориши Парвизи Хуршед барои барномаи иттилоотии Хабар аз шаҳри Бохтар.